салом дӯстони азиз ва мухлисони меҳрубон, ҳаматона ба канали худам хушомадед мегӯям. умедворам ки сеҳати саломат ҳастед. бародаро, аз ҳаматон миннатдорам ки канали моро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед, комментарияи хуб менависед, ягон гапи қабеҳ наменависед. аз ҳаматон миннатдорам. инак шурӯъ мекунем аз каналҳои ютуб. шахсоне ки дар ютуб мехоҳем ки популярни бошем ва ё суми хуб кор кунем аз ютуб, бас барои шумо дута канал тавсия метавонам ки канал дорои 2900 подписчик дорад, 2900 подписчик дорад ва канал монетизация дорад, яъне сум коркунакаш кор мекунад ва канал пин-код дорад. аз ҳама муҳимаш ин пин-код, яъне шумо метавонед карти худро монед ва пулро гиред. суме ки шумо кор кардагед пулто наметавонед гирифта. а каналое ки пин-код надорад шумо сумтона гирифта наметавонед, то пин-код надошта бошед. боз як плюсаи дига дорад ки дар шоташ $120 сум дорад. шумо метавонед картатона монда $120 гиред. кадомеда ҳамаи канал интересна ё ки мехоҳад желание дора ҳамаи каналро бигира, рақамҳоро экрана занг бизанед, дар хати алоқа бироед ва муомила карда каналро аз дасти мо гиред. мо хумон дар ин канал мегирем, шуморо духитаб оформид карда картаи худтона мезанем, зашиташ қатӣ, штоби беғарзи худтон ҳеч ка лезид накунад дар канал. ин гарантиш қатъие ки масалан беғарзи худут дига ҳеч ка наметавонад каналда лезид кунад. мо хумон оформича мекунем барои шумо бепул. аз шахсоне ки дар каналотон пин-код гирифта наметавонед, мо пин-коди шуморо мегирем дар муддати 25 рӯз, хайна як моҳ. дар муддати як моҳ пин-коди канали шуморо ба адресои худмон мегирем, метем. кадомеда пин-коди канал дар кор аст, рақамода занг бизанед, барои пин-кодам чахчах мекунем. баъд дӯстони азиз, як канали дига ҳастай дорои 5000 подписчик, монетизацияш гирон, бе пин-код накед. кадомеда агар ҳамин каналам интерес набоша, занг бизанед. канал дорои 5000 подписчик, сообществаш гирон, эфириш гирон, ҳамаш қоидави гирон, монетизацияш гирон, фақат пин-код надорад. пин-коди шуморо мо хумон гирифта метем ба